ду хонагаи фурушӣ дар гардиши Ленинград ноҳияи Рудаки мебошад. Дӯстони азиз, ҳозиру суроғашро нишон медиҳем. аз ин тараф гардиши Ленинград, гардиши фабрика ва рост роҳ ба сӯи мости 46 микрорайони шаҳри Душанбе. аз ин тараф роҳ ба сӯи маркази ноҳияи Рудаки. Хонаи фурушӣ имрӯзамон дар мана ҳамин бинои истиқоматӣ ҷойгир мебошад. Бисёри баъд гап намезанем, рафтем. ду хонага кардагиянд бо масоҳати 59,9 метри квадратӣ дар 9 ошёнаи бинои Новостройка. худи бино аз 9 ошёна иборат мебошад. лифт дорад, хона коробка аст, стяжка, шкатур ҳамаш кардагӣ. нархаш 399 000 сомони. боз савдо мешавад барои харидорҳои аниқ. марҳамат, навормона шурӯъ мекунем. инҷо даромадгоҳи хона мебошад. дар ин тараф лифт аст. ин прихожа, ҳоҷатхона ва ҳамом, ду ҳуҷраи истиқоматӣ ва ошхона. аз ошхона шурӯъ мекунем.